дар мулоқот бо кормандони соҳаи маорифи шаҳри душанбе, роҳбарият ва кормандони риёсати маориф, масъулини соҳаи маорифи чор ноҳияи пойтахт, намояндагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва муассисаҳои томактабӣ иштирок доштанд. баҳри шарҳу тавзеҳи бандҳои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии мамлакат ҳозирин баромад намуда иброз доштанд, ки чун таҷрибаи кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон ҳамасола аз ҷониби сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон паёми солона доир ба таҳлилу баррасии дастовардҳои рушди кишвар ва муайян кардани вазифаҳои нав ва дурнамои тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи мамлакат ба Маҷлиси олии кишвар ироа мегардад. иштирокчиёни мулоқот иброз доштанд, ки чун солҳои қаблӣ дар паёми пешвои миллат соҳаи маориф мавриди таваҷҷӯҳи махсус қарор гирифта, дар самти боз ҳам беҳтару хубтар намудани нишондиҳандаҳои соҳа дар соли нав як қатор дастуру пешниҳодҳои судманд дода шуд. воқеан ҳам паёме ки имсол ироа гардид барои тамоми миллати тоҷик як паёми тақдирсоз буда тавонист, ки бештар тамоми миллати тоҷикро боз ҳам дубора барои содиқона хизмат намудан ба ватан яъне таъкидҳо намояд. аз ин рӯ татбиқ ва таблиғи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аз ҷониби коршиносон миёни омӯзгорон ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ як ҳадафи бениҳоят саривақтӣ буд ва тавонист, ки он ҷанбаҳое ки дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ироа гардида буд ба тамоми омӯзгорон ва кормандони соҳа таблиғ ва татбиқи он расонида шавад. дар мулоқот ҳамчунин гуфта шуд, ки паёми имсолаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз бахшҳои гуногуни барои рушди устувори соҳаи иҷтимоиву иқтисодии мамлакат иборат буда, мавзӯъу муҳтавои он ҳамчун барномаи мукаммали кории ҳар як соҳа ба шумор меравад. аз ҷумла таваҷҷӯҳи махсуси пешвои миллат ба соҳаи маориф, ки аз афзалиятҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ном бурда шуд, баҳри фароҳам овардани шароити боз ҳам беҳтару хубтар барои таълиму тарбияи насли наврасу ҷавони кишвар заминаи мусоид мебошад. дар баробари самтҳои сиёсати дохилии кишвар ҳамчунин бандҳои паёми сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олӣ доир ба сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди муҳокима қарор гирифтанд. гуфта шуд, ки маҳз сиёсати бобарору муваффақи давлату ҳукумат аст, ки имрӯз Тоҷикистон бо шумораи зиёди кишварҳои ҷаҳон робитаҳои дипломатиро ба роҳ монда узви як қатор созмонҳои бонуфузтарини ҷаҳон мебошад. ба хотири беҳтар гардидани сатҳи зиндагии некуаҳолии мардуми мамлакат бахусус кормандони соҳаи маориф баланд гардидани яъне 20% маоши омӯзгорон, ин ҳам як такони ҷиддӣ медиҳад, ки тавонанд омӯзгорон ҷавобан ба ин ғамхориҳо бештар кор намуда соҳаи маориф ва сифати таълиму тарбияро дар масоили таълимии шаҳри Душанбе ҷоноб намоянд. дар идомаи мулоқоти навбатӣ таъкид шуд, ки паёми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар санаи 23 декабри соли 2022 ба ҳамон рӯзҳои рост омад, ки маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид зимни иҷлосаи 77-уми худ қадномаи соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро, ки аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон пешбарӣ шуда буд, қабул кард. ин маротибаи панҷум аст, ки дунё ба ҳарфи сарвари тоҷикон гӯш медиҳад. иқдому пешниҳоди он касро бо аксарияти овозҳо ва ҷонибдории бештари кишварҳои дунё қабул мекунад.